салому алайкум дӯстон, паплинои пиёдаи серсанг арзон кардем. Либос 80 сомон 130 будан, 110 сомон 80 кардагем. Ду либос боло доставка мекунем. Касе ки се либос заказ мекунад, доставка ба ҳама ҷо ройгона. Дохили Душанбе, Душанбе берун доставка ройгона. Суратҳои тоқашам дорем. Касе таки дар кунад, дар комментария лайк бонае ки дар WhatsApp нависам. Суратҳои тоқаша рой мекунем ки плюс бонем дар комментария. Суратҳоша рой мекунем. Буди тамошо кунем дӯстон. Бо инош арзонтар, инош 70 сомон либосаш. Тамошо кунем, инош камтар, сангаш камтар. Неки бори навай. Ярам бори навай. Боз аз ҳаминора бо бенигиношам дорем. Ина паплинои бенигинаш либос 60 сомона. Ярам ҳамин ду либос боло доставка мекунем. Касе се либос заказ мекунем, доставкаша скидка мекунем, ройгон мекунем. Тамошо кунем, суратҳои тоқашам ҳастае. Дар комментария плюс бонем ва суратҳоша ройдон мекунем. Кадомида чизе ки дар кора сангдор ё ки бесанг. Боди тамошо кунем, беҳад материалш мулоимак хушрой. Барои хона пӯшак ба ягон падарка туфа беҳтарин паплина. Бо паплинои доингам дорем. Ин паплинои доинг ирам либос 60 сомона, эд либос боло доставка мекунем. Касе ки се либос мегирад, доставка ройгона ба ҳама ҷо доставка ройгон мешавад. Бо диққат тамошо кунем, суратҳои тоқаша дар личка ҳаста. Бо диққат тамошо кунем. Номеро дар таги видео ҳаста, WhatsApp ҳаста. Кай заказ кардем, WhatsApp да нависад. Суратҳош рой мекунем, бибар кунем. Доставка ба ҳама ҷо дорем.